ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Умедворам ҳар яктаи шумо дар ин моҳи бузург саломату тансияту хонобод оен. Дарди сари ягонтон набинем бардур азиз. Дар навори рӯза мошинои мехосактона пешниҳод кардем. Хай навор камтар як рӯз да як таҳсилина ҳозир имрӯз дуюм шаштеса. Дӯстои азиз, аз шумо хоҳиш карда мешавад подписка максимални дастгирӣ кунед. Ядуна лайка, подписатсия меҳмон бошен, подписатсия кунед, лайк намонед. навори имрӯзада мошино арзонанд. навор 20 минут болотар шудага мошино арзонанд. ҳамашон то охира тамошо кунед, фикротонро нависонед, баъд 3 соат дига пас бо навор тайёр кардем, 3 соат пас мебурояд. марамат кунед, комментарияда холи 5 бор 4 бор нависонед, мошино мехосакунад. бинед навор беҳад бақуввате, то охирша нагузаронда. аз шумо хоҳиш тамошо кунед, дастгирии лайка фаромӯш. дӯстони азиз, навора мо шурӯъ мекунем. лайк мондан ҳатмӣ ва шарт мебошад. илтимос лайкҳои худро дариғ надоред. ваз 2107 якум мошини фурӯша бо дархости шумо пешниҳод кардагем мошина соли барорашои соли 1999 мебошад. абиён мотори мошин 1.6 сушвориш, ҳам бензин, ҳам газ. коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара. нархи мошина 8000 сомонӣ гуфтасе ки 58000 рубли русиям мешавад ва боз савдоам албатта ки дорад. оиди мошин соҳиби мошин қайд кард ки мошин ҳолаташ хубе, кор дора бордур азиз. краска маляр камтар корш ҳаст. сурата шояд маълум набошад. рақамошон ҳаста бордур азиз. касе ки харидорен марамат метавонед ака ҷумъабой номшон занг занед, муроҷиат кунед, маълумотои бисёртар аз худашон дарёфт кунед. дӯстони гиромӣ, мо кӯшиши заҳматон бисёре яктаи навошидеса хотире ки дастгириётон сустае. дастгириро сахт кунед, дутаи бо ҳатто сетаиш мекунем, ҳам бегах бо навор мекунем. дастгирӣ кунед аввалан 54% ки меҳмонед дастгирии шумо ҳамия бордур аст. 54% ки меҳмонед кнопкаи сирхи подписатсияро зер мекунед, я дона лайк мемонӣ. тамом брат, комментарияда мошин мехозакта фалон мошинамо навис. нами бега 3 соат пас ты наворда бо тамошо мекунед мошини хосактона. обязательно подписатсия кунед шероинар. беҳад ҳамин чиз мода важне. бисёртон меҳмонед барои канали мода. хуб дӯстони гиромӣ, навораи мо идома дорад. хуб ваз 21099 мошини навбатӣ мебошад ки соли бароришаш соли 2003 май. абиён мотор 1.7, ҳам бензин дора мошин, ҳам газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри душанбе дар айни ҳол қарор дорад. нархи мошина 12000 сомонӣ гуфтасе ки 87000 рубли русиям мешавад. хуб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки срочно фурӯхта мешавад. мошин расход камтар дора, меличовка кало нест. мотор 1.7 инжектори полисески беҳади бад моторш бақувват. ҳуҷҷатҳои солона нав кадаги харидору аниқ занг занен. биёен бинен ҳолати мошин олиҷанобе. харидори аниқ бошен, беҳуда ғам натиҳен. рақамошон ҳаст, занг занен, харидоро бошен, дар тамошен чизе ки маълумотро мехоҳен аз худашон боз дастрас намоен. нагуфта намонад дӯстои азиз, дар комментария нависем фалон мошина мехоҳем дан. мо пешниҳод мекунем касоне ки лайк намуден, масъалаи лайка камтар ҷиддӣ бинен широинар, ядунаи лайк монда мешавад бизанен, меҳмон бошен, кнопкаи сирх обязательно назанен. баъд нагуфта намонад ки бегаҳо эфир мекунем, просто бозии бепул ё ки ягон чизига мақсад соҳиби приз мешавем, бидроен иштирок кунед. бегаҳ ҳар бегаҳ эфиром хуб дӯстои гиромӣ, бардурои азиз, навора идома метем. бо баҳси шумо пешниҳод мекунем якта дига ваз 21099 ки соли 2004 мебошад. бардурои ҷон, абиён мотор 1.7, сушвориш 1.7 инжектор, сушвориш бензина, коробкаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи фархор. нархи мошина 9000 сомонӣ гуфтасе ки 65000 рубли русӣ мешавад. бо савдоам дорад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. коробка мотор ҳамаш 100%. корои мели чи камтарак дора. хуб ручкаи дарам хеле коро мели чи дора. хулосига биёин бинен мошин маҳқултон мешавад. иншаалло ки тоғри мегирем, савдоамон харидори аниқ бошем, биёин барен шавад. марамат рақамошон мондагиам состояниеша бинен, сурата маҳқултон шуда бошад. дар тамос ҷен алоқа даброен, як муомилаи хуб кунен, харидори аниқ бошен танҳо. марамат тинен. баъд нагуфта намонад дӯстои азиз ки комментария барои шумо. имрӯз кӯшиш мекунам 2 навор партом
дастгирӣ агар сирб шава 3 соат пас ҳамин навора ден 3 соат пас бо навору мешава мебинен дар комментария фалон мошин 4-5 бур нависонен ждат кунед мошинои мехосактона бинен шумо канали мо дар наваки маълум шудааст ки лассети дӯсторо бисёранд беҳад бисёри баъд 10-15 бори нависесан мо ҳам мебинем пешниҳод мекунем якчанд наворши дуруи ҳам нависесан бардоро Chevrolet Lacetti бардурои азиз пешниҳоди шумо мекунем соли 2007 Lacetti-ра хуб объем мотори 1.6 чӯриш бензин газа коробка передачаш автомат машина хуб мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин шаҳри Истаравшан дар айни ҳол нархи мошина 25000 сомони тоҷикӣ хидмат гуфтааст ки 181000 рубли русӣ ба курси имрӯза гардонда шудаги бардурои ҷон хуб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин хуб ай краска нарушка ягон ҷош ягон проблема надорад салонча тоза ҳамаи навортро дорад бе проблема мошин гуфтаги бардурои азиз рақамошона мондагиам нархи бад нест фикр мекунам нархи охирша срочно фурӯхта мешавад ва аблағ лозима аида дига намегзара гуфтаги касе ки харидоро бошед дар тамошен марамат метавонед занг занед пурсед беҳад нархиш даст аст навора то охирша тамошо кунед дӯстои азиз бардурои азиз эҳтиромона хоҳиш перебивад мекунем гуфти гапо 1 дақиқа вақт мегирем ай шумо 54% ки меҳмонем брато илтимос хоҳиш ай шумо ба ҳамин хотири ба хотири подписатсия кардан дар мои бузург я дона лайк монен шероинар просто кнопкаи сирхи подписатсияро брат бизан ягон ҷо кам намешавад зангулачара мо бо бегоҳ эфир мешавад бидроен саволу ҷавоб чизе ки ҳастай бипурсен хеле ҷошта ҷавоб мегирем хуб дӯстони гиромӣ бародарои инҷо наворора идома метем айна бо баҳри шумо пешниҳод мекунем як тадига Lacetti-ра соли 2005 сборкаи ишқ сборкаи Корея бародарои азиз объем моторш 1.6 бензин газ ҳарша дора коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора шаҳри Душанбе дар айни ҳол бародарои азиз мошин солш гуфтем ки 2005 ва нархша 22000 сомонӣ гуфтасан 159000 рубли русӣ мешавад оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки хуб техосмотр дора ҳама чизош мошин қонуну қоидааш қатъи краска нарушка ягон ҷои мошин ягон дар надора бибинен роҳат мекунен мошин тоза акай нав ягон ҷош байкагинеса балонош нав кардаги бардурои аккумулятори нав нархи охирша инам гуфтаи соҳиби мошина ягон пул намегзарам рақамошон дар рӯи экран аст харидоро аниқ дақиқ бошед занг бизанед бипурсед чизе ки ҳаст бо маълумотои бисёртара аз худашон дарёфт намоед бардурои азиз ҳатман комментарияро хабар гирен подписатсия кунед ба чӣ хотир ба хотире ки эфиродан иштирок кунед мақсад ягон бозиҳои сар метем ки ба фоидаи шумо иншоалло ки мисоли гап бурд мекунед ё ки бозиҳои бепулӣ ки ва мисоли гап саҳмтон мераса ҳамонҷода иншоалло комментария барои шумо 5 бори нависонед 3 соат пас бо навора идроен тамошо якчанд бародар Nexio арзон гуфтан пешниҳод кунед мо ҳам кӯшиш кардем ки Nexio ки ба нархи дастрас арзонтар боша пешниҳоди шумо гардонем хуб Daewoo Nexia ки мебинем бардурои азиз соли бароиши соли 1996 мебоша объем моториш 1.6 ҳам бензин ҳам газ дора ҳардуш кор мекунад коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин шаҳри Истаравшанда қарор дорад 10000 сомон нархи мошина гуфтасе 72000 рубли русия ҳам мешавад бо савдо карда мешавад оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин состояниш тупчай ягон камбудӣ надорад состояниш ба нархиш ҷавобгӯ аст 100%. Рақамошона мондагием касое ки харидорои аниқ дақиқен занг бизанед аймо арзон ёфтан пешниҳоди шумо карданай ина марамат метавонед занг занед дар тамошен дӯстои гиромӣ бародарои ҷон дар ҳамин моҳи бузург як бор фикри моро шумо кунен илтимос хоҳиш бисёртон аҳамият наметен гуфти гапо гапи моро задагӣ рафтагин ва хотире ки ҳамин моҳи бузургда мо соатҳо меҳнат мекунем 54% ки меҳмони дӯстои азиз як бор ҳамат як бор касе ки тамошо дори бародар проверка кунед ҳам таги наворда вы подписатсия кунед кнопкаи подписатсия гарини барои мо важне бизанед як дунаи лайка бовар кунед ягон ҷои шумо кам намешавад просто дастгирии ҳамватандон та моҳи бузург мешавад ки тарафтон як каф дуан бардурои азиз
сечкоам бисёр менависен дар ин навори яктадата нест якчандтае фикр мекунам ҳамун мехосагии шумо ҳастем. Mercedes Benz C-Class соли бароришиш соли 1998 объем мотор 2 бардур азиз ҳам бензин ҳам газ хай оиди солошон качхай объем ни фаҳмидана ман маълумот додагӣ будам ва фикрам наворуда касе ки пропускат кардам наворои пешинара бинен коробкаш механикаи мошине ки дидесен мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад шаҳри душанбе дар мошин нархи мошина 50 000 сомон гуфтесай хоб 362 000 рубли русӣ мешавад оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин беҳтарина ҳуҷҷат надорад снят кардагӣ на воздух хоб контейнер яхча ҳолати мошин хуб салон ҳама ҷош қонуну қоидааш қатӣ ба нархиш 100% ҷавобгӯ бардур азиз касе ки харидории аниқен марамат кунед объемни маҳқултон бишава брен бинен азиз ки ягон муомилаи хушрӯам бо шояд кунад. خب دوستای گرامی باردروی عزیز هنوار ادامه میتیم و بهر شما پیشنهاد میکنیم باز یک دیگه مرسدس هم مرسدس بنز سی کلاس یعنی که سیچکا سال باردروش سال 2000 میشه باردروی عزیز ابیو موتور د سوشوریش هم بنزین هم گاز هر دوش کار میکنه گاز یورو 4 коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад олиҷанобаи ҳолаташ мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе 72 000 сомон нарханага 522 000 рубли русиям мешавад оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин олиҷаноби бадай коробкаш автомати д плюса кондитсионер дора ҳуҷҷатош то ноябрай илтимос беҳуда занг назанед харидоро биёем бинен боварӣ дорем ки ба ин нарх ба састани маҳқултон мешавад мондагием рақамоша одамое ки мепурсиден солҳои 9-10 пешниҳод кардо баъд састани тубша ҳамин чизе ки шумо мехостагин ҳамия д плюс коробкаи д плюс зури зуруш мақсад ҳама ҷиҳата ҳами зури зуруш ҳамия касе ки харидора мотори бақуввати бо д аймат шумо мотори дра тавсия метавонед д 14 д харидоро бошен дар тамошои набор маълумот бо метатон дӯстои гиромии шахсоне ки меҳмонен комментария барои шумо бинависён фалон мошина пешниҳод кун мо пешниҳод мекунем мо дар хизмати шумоем ҳатман 54% меҳмонен охирон хоҳиши канал охирон бор ҳамчун ватан дастгирӣ кунен я дона лайк монен бача нимут тамошо дорӣ нимут подписатсия накарда ҳамин сабаб шав навис барои чӣ подписатсия намекунӣ ман бовар кар любой ягон кас хета бисёр такрор намекунад ба хотири такрор мекунам ки шумо ҳамун корро иҷро кунем бардура бардурои азиз дӯстои гиромӣ навори мо идома дора ҳамун касе ки дастгирӣ мекунад зинда боша миннатдорум Mercedes Benz C-Class сечкаи простой бардурои азиз солаш соли 95 объем мотораш 1.8 ҳам бензин дора мошин ҳам газ дора тоишонда камай мошине ки газ надошта боша коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе 33 000 сомон нархи мошина гуфтасе 239 000 рубли русӣ мешавад соҳиби мошин оиди мошин қайд карда ки мошина ҳолаташ беҳтарина бекамбудӣ гаштеса мошин ҳама ҷои мошин соза краскаш тозак хиркагӣ надорад мошин задагӣ бирдагӣ пусидагӣ надорад чашкиёшам тозак 7 моҳа ҳуҷҷат дорад мотор коробкаи хадавой ҳама ҷош соз балоношам наван састани салонам тозак нашоти нарх бо савдоам карда мешава гуфтай харидорои аниқ занг занан беҳуда гуфти гапо пули нах набоша ғам натиян лучи занг назана гуфтага рақамошонам мондагием бардура азиз касе ки ҳамин тайёра гуфти гапо кисаш дар ҳаст лой харидори сечкаи ҳамин намуда метавонед занг занед دوستای گرامی برادرای جان навора идома метем боз як دیگه مرسدس баҳри шумо пешниҳод мекунем Mercedes Benz C-Class соли 96 бардурои азиз объем мотораш 1.8 сушвориш бензин газа коробка передачаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад хоб мошин шаҳри душанбеда қарор дорад нархи мошина 34 000 сомонӣ гуфтасе ки 246 000 рубли русиям мешавад оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин соз гаштасе мотори объемне газ бензин ҳамаш кор мекунад бо мошин савдоам албатта ки дора гуфтага
рақамошон дар рӯи экрани шумо зикр карда истега. харидории аниқи дақиқ бошен, маъқул тонишда боша, ба сурат ба чизе ки ҳаст ҳамхе метавонен баъд ба ҳазур занг занен. бо чизе ки саволои зиёдатӣ изофа дорен гуфти гапо метавонен пешниҳоди бародар бародарои азиз комментария ба хотири шумо карда киштага 5 бор зиёд бинавис ҳамон мошини мехосагита бародар 3 соат пас навор меша иншаалло боз мебиниш. خب бародарои азиз дӯстои гиромӣ ба қисмати опело ҳам мегзарем гуфти гапо. Opel Astra F як мошини опеле ки пешниҳод шумо мекунем дар кузуфи хеҷбек солуш соли 94 мебошад. объем мотораш 1.6 мошина, сӯзишвориш бензин газ. коробка передачаи мошин механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. хоб нархи мошина 18000 сомонӣ гуфтааст ки 130000 рубли русия мешавад. خب اویدی ماشین سوی ماشین قد کرده که ماشین در حالت خوب قرار داره، یگان پرابلم نداره، نو موتور کرده سروشنا برای همه با ارزان هم کرده سروشنا میگه برای همه ارزان موندگیمش یگان کمبود نداره. به خاطر چی ارزان موندگیم؟ به خاطر که سروشنی بعد پول ضروره افتاده. حالت ماشین بهترین به حد تعریفش کردن برادر عزیز. رقمش در روی اکران هست. ماشین پرابلم نداره افتاده. کسی که خریدارین سروشنا فروخته میشه. زنگ زنین با یگام سوالو باشه پرسین معلومات بسیارتر ایخداشون بگیرین. خب دوستای عزیز، برادرای عزیز، نوارای ما ادامه داره. باز نوار ادامه میتیم با بحرش ما پیشنهاد میکنیم. Opel Astra F در کوزیفی هچبک سالی برارشش سال 1992 میباشه. ماشینا объем моторش 1.6 سوزشوارش هم بنزینه هم گاز. коробка передачаш механик. ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار داره. ماشین قرار داره در شهر دوشنبه. نرخ ماشین 18000 سومون میگه که 130000 روبل روسیه هم میشود. اویدی ماشین سوی ماشین بسیار معلومات داده نیست، تنها گفتگی حالت ماشین حالت خوبه. رقماشون آموندگیم خیلی صورتاشون با دقت ببینین. خریدارو باشین پلی نخته باشه میتونین زنگ بزنین با پرسین چیزی که هست از خودشون دسترس نمایین با معلومات بسیارتر. دوستای گرامی، برادرای جون، آخران خواهش همین کانال ای شما یک دونه لایک موندن همین مسئله подписать سره به حد جدی ببینین. در نامتون صدقه هموطنو اما یک نکته سرخه شما هیچ نمیره تگ نوارده زیرش کنین. یک بار آخران برادرایی که پورتر میپرسین هر نوار سلامت باشین، زنده باشین، درد سر شما رو نبینیم. ما البته گپ شما رو در زمینه میمونیم. سستانی و پیشی واگنش پیشنهادتون میکنیم. پورتر ده باردور عزیز سالی براش سال 2009 رستماش کشیدگی باردور عزیز вообще گشتگی نیست. این ماشین خموندگان вообще даже در اون площадка گشتگی نیست. یگان چکندگی نیست، даже на повал тонировкаш خطی مقصد عموما گشتگی نیست. به حدی بعد سوژی یگان کار نداره ماشین، خیلی اومگه یگان کار نداره ماشین. موتورای همون 126 CRD همین نواش باردور عزیز روی وایش هم نشده. خب سستانیش واگن بالونای نو حجتو یک ساله ماشین نوزده بریدگی خیلی یگم گاو نیست. مقصد پریکراس کشیدگی یگم چی نیست. همه چیزی که هست زاودسکای باردور عزیز گارانتی از خرید موتور همه جوشلا ماشین گارانتی داده میشه. خریداری کنکریت باشه زنگ زنه گفتگی باردور عزیز 95000 روش میگه. شهر خوب جانده همون جایی که ماشینایی که میخوام با همونجا ماشین با پرسون شوید. خب یکشان برادر گازل پرسیدن پیشنهاد میکنم گازلوی ارزانتر. اینا ما بحرش ما پیشنهاد میکنیم یک تا گازل که
соли 2001 бордур азиз газеле ки шумо дидесен оиди газел бигем маълумоти бисёр додаги нест чизе ки ҳастам ман мегӯям баъд номероша калавни мемонам даккони бодом хабардора соли 2001 бордур азиз 35000 сомон шуфтесай даккони бодомай номерош ҳаст 2001 соҳиби мошин қайд кардагае ки мошин ҳолати хубай состоянияи кор кеса мақсад проблема намекунем меоен проверка мекунем қабул мекунем خریدارو باشن زنگ زنیم باردار عزیز ما نمره‌اش آمادگیم نشاط این ماشین خودش بسیار گاوزگی نیست معلومات دادگی نیست کسی که خریداری یعنی خین در تماس شین پرسنت چیزی کسایی خودشون خب دوستای عزیز باردار عزیز در جا نواری ما با پایان میرسیم шахсоне ки меҳмонен масъалаи лайк подписатса шери нар дар номи сатха бубиниш ҳамватанем ба хотири дастгирӣ ма дастгирии мо ҳам шид ки модам пешравӣ шид шумодам иншаалло мешавам просто дастгирӣ кунен ядонаи лайка хеле урак незанен комментарияда бинависен 5 бор 3 бор 4 бор 5 бор зиёд нависонен ҳамин 3 соат пас навор мешавам мебиниш ай 3-5 поён нанависонен бордур азиз по-любому гуфти гапо мода намебро ай бимонес ай ютубай زنده باشین سلامت باشین الله نگهبان نوارد